براستی بسیار خرسند هستم از دیدار شما. خیلی وقت گذشت ندیده بودیم. خیلی سال شد که ندیدیم. حالا در کدام بیمارخانه کار کرده ایستاده؟ من حاضر دکتر عائلوی شده کار میکنم. آها. نغز بسیار خوب، بسیار خوب. نه تنها عائله بلکه هر یک شخص باید در زندگی دختری مهربان خود را داشته باشد. همینطور نه؟ نازنین؟ وای سلاکی کنی وای چقدر دخترکی خوشیه. وای مایده چه اکی من. وای زونکی شیرینی من. تو چه خیلی муваффақияти филмҳо агар дар мазмуни баланду сифати аълои никос ёбад, пас муваффақияти нақш дар иҷрои зебо мебошад. салом азизон, дар барномаи навбатии нақш ҳунарманди хубу хушсалиқа бонуи моҳчеҳра қодироваро даъват намудем ва имрӯз дар хусуси филми машҳури Юнус Юсуфов бо номи Гумгашта пайдо ва нақши моҳчеҳра аз ин филм ҳарф хоҳем зад. салому дуруд, хушомадед ба барнома. саломат бошед. агар хато накунам, филми Гумгашта пайдо соли 2009 ба экран баромад. албатта давоми суҳбатамон имрӯз хотираҳои зиёдеро вобаста ба ин филм ба ёд меорем. дар бораи санаду далелҳои бисёр ҳарф мезанем. дар баробари он ки ин филм ҳоло ҳам мазмунан кӯҳна нашудааст ва ҳоло ҳам онро тамошо мекунанд, инчунин аз рӯи он бисёр ҳунармандони ҷавон, коргардонони навкор боз омӯзиш мекунанд, таҷриба мегиранд. яъне филм муваффақ шудааст. бале, чунки қариб аз ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ то ҳол ба намоиш дода мешавад. инҷо коргардони шинохта устоди Юнус Юсупов заҳмати бисёр кашиданд. чӣ гуна шумо роҳ ёфтед ба ин нақш? бо воситаи Шӯҳратшоҳ Раҳматуллоев ман ба ин филм роҳ ёфтам. баъди тасдиқ шуданам бо коргардони шинохта устоди Юнус Юсупов ба кор шурӯъ намудем. ва ин аввалин нақши шумо буд дар олами синемо? бале. ба фикри шумо сирри то ин дараҷа шинохта шудани филм дар иттифоқ будани гурӯҳи корист? зеро аз нигоҳи мо тамошобинон агарчи сюжетҳои филм тезу тун сурат мегирад ва бисёр саҳнаҳои дилрешкунанда дорад, аммо ҳунармандон бо якдигарфаҳмӣ нақш бозидаанд. ман якдигарфаҳмӣ паси пардагиро дар назар дорам. ҳамин хел аст. ман аз қонуни синемо умуман хабар надоштам. ман ба эҳсосот дода шуда будам. лекин инҷо заҳмати коргардон буд, ҳунарпешаҳои маъруф буданд ки ба ман кӯмаки зиёд кардагианд. ман дар сабти филм мушкилӣ доштам, лекин образҳои паси пардагӣ хеле зиёд буданд ва ҷолиб буданд. ба ман Фаридун Раҳматуллоев, Соро Сабзалӣ ва Асланшоҳ Раҳматуллоев кӯмаки онҳо бисёр буд. кӯмак мекарданд, ба ман роҳ нишон медоданд. устод, кори илмии ман камбудии бисёр дорад. хуш, чизҳои навиштаӣ ки дигарҳо барвақт гуфтанд. фикри нав нест, мефаҳмед? фикри нав нест. фикру ақидаҳоятро асоснок кардан лозим. асоси илмӣ надоранд. мефаҳмед? мана масалан дар бораи табобатҳои санги гурда бо пӯпаки ҷугорӣ, бо решаи дарахти эрғай, ҳулбу, пудинаи боғӣ, тарбузи лалмӣ, ин гапҳоро барвақт гуфта будам. муҳтарам профессор, ба фикри шумо ман ҳимоя карда наметавонам. албатта не. ҳамин хел дур гаштан гирӣ, ҳамкорӣ кардан лозим. ҳамкорӣ. чӣ бояд кард? ҳамдигар фаҳмӣ. мефаҳмӣ? нафаҳмидам. ана ман ҳозир мефаҳмонам. филм дар соҳили варзоб, дар он ҷо ки дар ҳавлӣ ҳастем ку дар ҳисор ба навор гирифта шуда буд. дар манзараҳои зебои Тоҷикистон мо ин филмро ба навор гирифтем. ба ман бисёр кӯмак карданд. агар ба худам мебуд ман наметавонистам, азодаш намебаромадам. ҳарчанд шумо ҳунарманди ҳирфаӣ нестед, вале коргардонони филм ба шумо бовар карда дар аксарияти филмҳо шуморо дар нақшҳои марказӣ интихоб намуданд. сабаб дар чӣ бошад? дар ҳусни шумо, дар маҳорати шумо? шояд ҷавон будем ё каме ҳунаре доштем ки онро коргардонҳо дар ман диданд. намедонам.
дуруст гуфтед. баъди ҳамин нақш пешниҳодҳо зиёд шуданд аз ҷониби коргардонҳои шинохта синамо, Дали Раҳматов дар филми Умед ба адолат, баъд Муҳаммад Раби Исмоил вайҳо ҳам дар филми Ду овора, боз филми Сарнавишт, чанд пешниҳодҳо шуда буданд. ин образ аз дигар образҳо чӣ фарқ дошт? образе ки шумо дар филми Гумгашта пайдо нақш офаридед. фарқият дар он буд ки дар филми Гумгашта пайдо барои ман коргардон бисёртар заҳмат кашидаган. Ман образи худам он қадар хуб намедонистам. Ман баъди ба эфир баромадану баъди ки ман филма тамошо кардам, баъд фаҳмидам ки ман унҷо дар кадом образ будам. ин филмҳо ба аллакай ман гӯё тайёр будам. дар ин филмҳо аллакай ман таҷриба гирифтам ва тавонистам як каме ба образ дарояму нақшамро хуб иҷро кунам. устод ҷарроҳи вазнин гузашт. зиндагиаш чӣ тавр мешуда бошад? нағз мешавад. ҳоло як гурдаш ҳаст. мебини соҳиби зан мешавад. фарзанди бисёр. дасти ману ту сабуку. шумо ҳамин хел фикр мекунед? албатта. бори аввал нест. раҳмат. медонӣ чӣ мехоҳам? ман ҳозир ман як қаҳва карда биёрам. дар филми Гумгашта пайдо дар нақшҳои асосӣ шумо ва Фаридун Раҳматуллоев ҳастанд. ба он кас нақш офаридан дар ин филм чӣ гуна буд? Фаридун Раҳматуллоев ҳунарманди хуб ҳастанд. мо дар ҳамон филми Гумгашта пайдо шинос шудем. актёри хуб ҳастанд. он кас ба ман бисёр кӯмак мекарданд. дар ҷойҳое ки ман нақш офарида наметавонистам ё худама гум мекардам, Фаридун дастгирӣ мекарданд. ҳамбози хуб ҳастанд? бале. дардатонро бигӯед. табибе мувофиқ афтад варақаи беморӣ пур кунам. хонуми азиз, дарди ман дарди вазнини зиндагӣ аст. барои сабташ як хирман варақ камӣ мекунад. нафаҳмидам. дарди ман, агар ҳақиқати ҳолро бигӯям, дарди дидани дидор аст. мехоҳам ҳар лаҳза дидори некатонро бубинам. чанд вақт боз шуморо меҷустам. мебахшед ҷаноб, андеша карда гап занед. инҷо беморхона. бемор ки набошед марҳамат аз инҷо равед. дар хотир дорам ҳангоми тамошои филм борҳо гирья карда будем. аз баъзе лаҳзаҳои риққатангез ашк рехтем. аммо ҷараёни сабташ чӣ гуна сурат гирифта буд? зеро бо кӯдакон сару кор кардан душвортар аст ва инҷо маҳз кӯдакон дар нақшҳои асосӣ ҳастанд ва ин гуна лаҳзаҳоро маҳз онҳо сохтаанд. дуруст, кӯдакон худ як дунёи дигаранд. дар инҷо заҳмати коргардон бисёртар буд. гулруро Робия Чӯпонова иҷро кард. гулру набираи Юнус Юсупов буд, Соро Сабзалиева. ҳардуи онҳо бисёр заҳмат кашидагӣ ҳастанд дар он ҷо. ман бо ҳамин гулру ҳамагӣ 2 маротиба дар нақш будам. як борҳо аз пуштам оча гуфта медавад, як бори дигар дар охири филм дар лаби соҳил аз мебиёду ачоқ мекунад ку ман вай ба оғӯш мегирам. ҳамин дар 2 ҷо буд. дар дигар ҷойҳо ҳамаш ин монтаж буд. рости акои хеле танзим буд. ман очаи ту не. ту очаи ман. номи ту чӣ? ту чӣ аз осмон афтодӣ? зану фарзанд надорӣ? ба фикрам ғам надорӣ? ташкил кунем? ҳозир ҷонакам. алло, милисахона? ман инҷо духтарчаеро ёфтам. номашон чӣ? намедонам. вай хурдакак номашро намегӯяд.
чанд сола? тақрибан 3 сола. дар тан чӣ хел либос дорад? либосаш сафеду зард. рости аз пушти ман гиря намекарданд. Аз пушти Соро Сабзалиева гиря мекарданд. Соро Сабзалиева мегуфтанд ки ман шумо ҳаминҷа мемонам меравам ва ё аз пушти он кас гиря мекарданд. Баъд ин ҳама танзим мешуд. бале вале мо ҳамчун тамошобин гумон мекардем ки аз паси шумо кӯдако гиря мекунанд. не онҷо фақат дар ҳамон ҳолате ки кӯдак бояд аз пушти ман даваду оча гӯяд, ҳамонҷо хеле заҳмат кашидем ки давад надавид ростӣ. баъд ман гуфтам ки Гулрӯ ҷон биё як кор мекунем, ман туро меқапам, ту мана меқапӣ, майлаш гуфт. баъд ман вақте гуфтам аввал ту медавӣ, Гулрӯ давид, ман давидава як қапидам. баъд унҷо як ҳамон роҳе ки мо тай кардем, ҳамонҷо як ҷои муайян буд ки хат кашида буданд, бояд ҳамон ҷаба мана Гулрӯ қапад. ману Гулрӯ бозӣ кардем, ман Гулрӯро қапидам, баъд навбати Гулрӯ шуд. акнун ту маро меқапӣ гуфтам. баъд Гулрӯ аз пушти ман давиданро сар кард. ман тез роҳ гаштаму ба ҳамон ҷои муайян ба наздик шудам ки қадамама сус кардам, оҳиста рафтам ки ӯ маро қапид. вақте ки ман ӯро қапиду, ман дарҳол ро дар оғӯш гирифтам, ҳамиқаш ба ёдам аст, дар оғӯш гирифтаму гуфтам ки ман акнун туям дар оғӯш гир. баъд оғӯш гирифт, акун бибус, гуфтам бусид. баъд гуфтам ки вай ман боз давам, ту мана меқапӣ? гуфт не, акнун навбати шумо. баъд филм сабт шуд. шуморо ҳанӯзам нозанин мегӯянд ё аллакай фаромӯш шудааст? бале, дар баъзе ҷойҳо то ҳол нозанин садоям мекунанд. гарчи дар ин филм нақши ду нафарро бозӣ кардед, аммо бештар дар нақши нозанин ҳастед ва қариб ки мо шуморо дар нақши маҳваш намебинем, ба ғайр аз якчанд аксҳо ва хоби кӯдакон ки модарашонро дар хоб мебинанд. аммо ҷои модари нозанин мегӯяд ки маҳвашу нозанин гарчи ба ҳамдигар монанд ҳастанд, аммо аз рӯи хислату табиат куллан фарқ доранд. ба фикри шумо як чеҳра метавонад дар як вақт нақши ду намуди инсонро моҳирона бозӣ кунад? бале, ин аз маҳорати ҳунарманд вобаста аст. агар ҳавас дошта бошад, шавқ дошта бошад, истеъдод дошта бошад, бале мекунад, аз удааш мебарояд. чун шумо дар якчанд филмҳо нақш бозидед, яъне ба дунёи рангини олами синамо ворид шудед, пас зиндагии худро бидуни олами синамо тасаввур карда метавонед? не, албатта. синамо чеҳраи маро шинохта кард. дӯстдори синамо ҳастам ва кӯшиш мекунам ки пешниҳодҳо шавад, аз уҳдааш бароям ва дили мухлисонамро шод кунам. дар ин филм аз сабаби ба маҳваш шабоҳат доштан бо духтарчаҳои Фаридун хуб забон ёфтаед. аммо дар рафти сабти филм чӣ хел буд? чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, саҳнаҳои мо бо кӯдакон хеле хурд буданд. ҳамон ҳолате ки гиря мекарду ва аслан аз пушти бибияш гиря мекард, лекин ман бо меҳрубониву ширинсуханӣ ӯро ором мекардам. дар баробари ҳунарманди ҷавон будан, дар филм шумо бо як қатор ҳунармандони маъруфи кишвар нақш бозидаед, аз ҷумла бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Асланшоҳ Раҳматуллоев, Саудат Азизова, Соро Сабзалиева, Саври Сабзалиева ва дигарон. имрӯз ки 15 сол гузашт, ба фикри шумо аз онҳо чиҳоро омӯхтаед ки то ҳол боиси ифтихоратон гаштааст? аввал шиносоӣ бо ҳунармандони маъруф, ин барои ман ифтихор аст. як дунёи дигар аст. гуфтору рафтору кирдори онҳо аз одамони оддӣ хеле фарқ мекард. чӣ хеле ки мегӯянд ҳар сухане ҷо дораду ҳар нуқтае мақоме, онҳо тамоман дунёи дигар буданд, чунки ҳунарманди ҳирфаӣ ҳастанд. ҳамсояи пештараамон омада буд. хеле суҳбат кардем. медонӣ, маҳвашро ба некӣ ёд кард. духтараш Нозанин ном доштааст. мегӯяд ки Нозанин ба модари Гулрӯҷон хеле монандӣ доштааст. ман очамро ба отам нишон додам. ту кай очатро дидӣ? ё товба. баъд ба мошин савор шуда рафт. кори хуб накардӣ. аз гумону овозаи кардаи ту манижа аз кор рафт. фарқеш чӣ?
در کجایی که کار نکند حلقه مناسبت شما با هم پیوند است. خطا میکنی. در حق همان بیچاره زامین شدی. با جای این اندیشه های ناخوب دامن کار را سخت می داشتی بهتر بود. گناهت را نمی یافتند. این اشاره ها را فشاری نامعلوم میگویند. عالم میگوید که اگر 5 دوست صاحبکار داشته باشی، ششم صاحبکاری موفق خودی تو هستی. وقتی با آنها سر یک پیاله چای می نشینی و در فیلم زحمت میکشی، فکر میکنی که یکی از آنها خواهی شد. برای من باعث افتخار بود که با چنین شخصیت ها در همین فیلم نقش آفریدیم. در فیلم گمگشته پیدا نازنین خیلی دختری آرام طبیعت است، ولی هرگاهی که سردختر به او پیشنهاد میکند برای عائله دار شدن به غضب میآید. میتوانید این لحظه ها را نقل کنید برای بیننده؟ بله، چون او مرد کلانسال بود، نازنین جوان بود. هر باره که او مرد به او پیشنهادی خانه‌دار شوی میکرد، به او علم میکرد، سخت میرسید. او میخواست که موافق خودش یابد. به همین خاطر به غضب میآمد، عصبی میشد. و پیشنهادی سردختر را رد میکرد؟ بله، پیشنهادی سردختر را رد میکرد. ای دادر این چیزها را کی فرستون؟ استاد برای چه خانه ما گاو و گوسپند، صندوق و کرپه، روغن و برنج، 2 خلطه آرد، تربوز و خربوزه، 7 قبر لباس، 4 توفلی، روی مال، همه جا آوازه و دروازه که تویانه آوردن. شما کی را توی کردنید؟ تو را؟ توی منو تو میشود جانکم؟ چی تو راضی نیستی؟ راضی نیستی؟ شما و من؟ چی؟ از من خوبتر و نحستر میابی؟ نازنین که خود طبیب بود و کوشش میکرد که به بیماران مصلحت‌های مفید دهد. برایتان همین ابراز یعنی طبیب بودن آسان بود یا نه؟ ما چند دوبل نقش آفریدگیم. خیلی با ما نشان میدادند، دخترانی همون ساحه بودند، با ما کمک کردگی هستند. حتی در وقت جراحی در آمدن با ما چخیل دست میشویند، چگونه صابون میکنن، همه ما رو نشان داده بودند. در آنجا چند بار ثبت کرده بودند. خیلی از آنها البته خوبش رو بعد کارگردان گرفته تنظیم میکنند. تنظیم کردن نوار میدادن. کدام لحظه های فیلم یعنی که نقش آفرین شما تا کنون در خاطرتان نقش بسته است؟ با من بسیارتر همان لحظه که کودک رو گلرو رو به ملیسخانه می سپارم، همان لحظه از یادم نمیبراید. فکر کردم که حیات واقعی خودم است. این صحنه هست که همچون مادر خیلی زیق میشوی، نه همچون هنرمند. همان لحظه در خاطرم مانده است. اگر دوباره وقت رو برگردانیده میشد، شما باز هم در این فیلم همین نقش رو میبازیدید؟ اگر پاسخ شما ها باشد باز به همین ذیل یا چیزی رو تغییر میدادید؟ اگر جواب شما نباشد چرا؟ بله، من باز به همین فیلم نقش میبازیدم. همین نقش رو، نازنین رو ممکن که از این هم خوبتر و بهتر اجرا میکردم، چون که حیات این خود روزگار هر روز یک درس به ما میآموزد. با خیلی خیرت و اندیشه ها دیگر شدگیند. با مال و ملک و هوس دروزه داده نشدن نازنین خود قهرمانی است و فکر میکنم که چندین نفران از این رفتار شما خلاصه ضروری برآوردند و زندگی خود را کلاً رنگ دیگر بخشیدند. همینطور نه؟ قهرمان فیلم نازنین آن دارایی هایی که برای او پیشنهاد میشدند او رد کرد. او درست گفت که با مال و ملک هوس دنیا نرفت. او کودک را انتخاب کرد.
меҳру муҳаббати нозанин ба ҳамон кӯдаконе ки ятим ҳастанд ба ҳамонҳо зиёд шуд. хост онҳоро ба оғӯш гирад, тарбия кунад, нигоҳубин кунад, меҳри модариро ба онҳо бубахшад. ишқу муҳаббати нозанин ба падари кӯдакон набуд, ба он кӯдакони ятим буд. хост он кӯдаконро ба оғӯш гираду онҳоро тарбия кунад, меҳри модарӣ диҳад, чунки модари онҳо ба нозанин монанд буд, маҳваш ба нозанин бисёр монанд буд. ба ҳамин хотир хост ки ба онҳо меҳр диҳад. ташаккур барои як суҳбати бисёр ҳам пурмуҳтаво, бисёр ҳам зебо. сипос ки дар барномаи имрӯзаи нақш иштирок намудед ва атрофи нақши худ аз филми гумгашта пайдо ба мо каме ҳам бошад қисса кардед. ба шумо бароро таманно дорем ва бовар дорем ки дар дигар филмҳо боз образҳои мухталифро мебозед ва дили мухлисонатонро шод месозед. сипос ба шумо. ташаккур, дубора хотираи маро аз ин филм бедор кардед. аз ин минбари калон ба он устодони синамо, коргардонҳо арзи сипос ки яккаме дасти худ дароз карда дар ин ҷода моро дастгирӣ намуданд. хушбахт он касест ки дар имрӯзу ҳолои худ зиндагӣ дорад ва ҳамеша аз ҳар лаҳзаи умри худ лаззат мебарад ва тавонистани ин кор низ худ санъат аст. санъат бошад, зебоиро мепарастад. мо низ кӯшиш кардем ки бо нигоҳи зебо барномаи имрӯзаро таҳия ва пешниҳоди шумо созем то ин лаҳзаҳо шуморо зебо созад. барномаи нақш анҷом меёбад. хайр азизон.